салом алейкум дӯстон, хуш омадед ба канали Сомониён. Навори навбатӣ бошад 4 та мошинои калони боркаши фурӯшӣ. Мошини якум Дулан Шакман фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, соли 1813. Мошин дар ҳолати олиҷаноб буда, мегирӣ кор мекунӣ, соҳибаш гуфтааст. Аккумулятор нав, баллоно нав, бе камбудӣ, нархаш 210 000 сомонӣ. Маълумоти бештар бо телефони 901 08 86 02 дӯстон, рақамҳои худи соҳибаш метавонед занг занед, маълумоти бештарро аз соҳибаш гиред. Чанд сум арзон мешавад, намешавад дӯстон. Агар шумо реклама дошта бошед ба монанди мошини мо, ватсаби мо дар болои экран 885 78 90 90 метавонед муроҷиат кунед. Мошин, хона, чизе ки набошад фарқ надорад дӯстон. Самосвал Хова фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе буда дӯстон. Мошин соли 1802. Мошин нав, дар ҳолати олиҷаноб буда, бе камбудӣ, расход надорад, мегирӣ кор мекунӣ, соҳибаш гуфтааст. Бо савдо мешавад. Нархаш 235 000 сомонӣ. Маълумоти бештар бо телефони 908 77 66 80 дӯстон, рақамҳои соҳибаш мебошад, метавонед занг занед, маълумоти бештарро гиред. хотиррасон мекунем дӯстон ба шумо. Агар реклама дошта бошед, имо ватсаби мо дар болои экран 885 78 90 90 метавонед муроҷиат кунед. Хона, мошин, дигар навъи техникаҳо фарқ надорад. Фура Скания R420 дӯстон, фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд буда, соли 1808. Ретардер дора, механик, бе камбудӣ, аз вагон буда. Мошин мегирӣ кор мекунӣ, соҳибаш гуфтааст. Бо савдо мешавад. Нархаш 270 000 сомонӣ. Маълумоти бештар бо телефони 925 55 19 дӯстон метавонед занг занед, аз соҳибаш маълумоти бештарро гиред дӯстон. Чанд қадр арзон мешавад, намешавад дӯстон, худи соҳибаш ба шумо мефаҳмонад. марҳамат, занг занед дӯстон, суҳбат кунед, савдо кунед, гиред дӯстон. Фура Мерседес 2541 фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд буда, соли 1810. Мошин нав, аз Аврупо омадааст, бе камбудӣ, танҳо кор кардан лозим, соҳибаш гуфтааст. Мегирӣ кор мекунӣ, расход надорад, бо савдо мешавад. Нархаш 420 000 сомонӣ. Маълумоти бештар бо телефони 929 14 00 01 дӯстон, рақамҳои соҳибаш метавонед занг занед, маълумоти бештарро гиред дӯстон. дастгирии каналро фаромӯш накунед, обуна шавед, лайкҳои худро дариғ надоред. ҳамарӯза дар канали мо намоиши хонаҳои фурӯшии мошин ва дигар намуди техникаҳо мешавад. тамошо кунед дӯстон. Барои диққататон якҷоҳон ташаккур дӯстон.